30 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Файзобод бинои нави маъмурии Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистонро ифтитоҳ намуданд. бинои мазкур бо дастгирӣ аз ташаббусҳои созандаи раиси муаззами Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади истиқболи сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд гардида, дар он барои кору фаъолият шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. дар асоси дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси муаззами Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати фароҳам овардани шароити созгори корӣ ба кормандони Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бинои нави Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Файзобод маъруди истифода қарор дода шуд. барои чунин ғамхорӣ ва дастгирӣ ҳамаҷониба аз номи ҳизбини ноҳияи Файзобод ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори миннатдории самимӣ баён менамоем. мо ҳизбиён ва ҷонибдорони Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дар асоси дастур супоришҳои роҳбарияти олии ҳизб фаъолиятро боз ҳам беҳтар ба роҳ монда дар татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳизб сармагузор бошем. зимни шиносоӣ бо бинои тозабунёд ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки ҳоло Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Файзобод 3690 нафар аъзо дорад ки аз ин 960 каси онро ҷавонон ташкил медиҳад. дар ноҳия 49 ташкилоти ибтидоии ҳизбӣ фаъолият менамояд. бино аз 3 ошона иборат буда дар масоҳати 375 метри мураббаъ бо тарҳи замонавӣ аз ҷониби аъзои ҳизб ва соҳибкорони маҳаллӣ сохта шудааст. ҳизби халқии демократии Тоҷикистон таҳти роҳбариву роҳнамоии раиси муаззами ҳизб ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тӯли 34 соли фаъолияташ дар ҳифзу ҳимояи манфиатҳои ҳуқуқии сиёсии шаҳрвандон саҳми арзанда дорад. намунаи гуфтаҳои боло нишонаи возеҳи он аст ки дар шаҳру ноҳияҳои кишвар биноҳои хуштарҳу замонавии ҳизб барои кормандон сохта ба истифода дода шудаанд. хушбахтона дар ноҳияи Файзобод низ чунин бинои хуштарҳу замонавии дорои таҳхона бо арзиши зиёда аз 4 миллион сомонӣ аз ҷониби паймонкор ҷдмм МК иншоот сохта ба истифода дода шуд ки дорои шароити хуби корӣ мебошад. дар бино китобхона бо фарогирии асарҳои пешвои миллат ва дигар китобу асарҳои мондагори олимону адибони бузурги классику муосири тоҷик ҳамзамон 6 ҳуҷраи корӣ, бойгонӣ ва маҷлисгоҳ бо 50 ҷои нишаст мавҷуд аст. ҳуҷраҳои корӣ бо компютер ва дигар лавозимоти зарури муҷаҳҳаз буда имкон медиҳад ки минбаъд кормандон бо азму иродаи устувор дар амалӣ кардани ҳадафу барномаҳои ҳизбӣ софдилона кору фаъолият намоянд. тақвият бахшидани масъулияти шаҳрвандӣ ва ба корҳои созандагӣ ва ободонӣ ҷалб намудани сокинони кишвар яке аз иқдомҳои Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ва сохторҳои он дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо мебошад. аз қабили бинои тозабунёди Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Файзобод бо ташаббус ва дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд гардидааст. Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ташаббуси ибтикори занонро ҳамаҷониба дастгирӣ намуда ба тақвияти нақш ва мақоми занон дар ҷомеа аҳамияти ҷиддӣ медиҳад. бинои нави Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Файзобод барои мо кормандони ҳизб тӯҳфаи арзишманд ба ҳисоб рафта нисбати ин ғамхории пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори миннатдорӣ баён менамоем. пас аз шиносоӣ бо шароити корӣ дар бинои навбунёд пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо кормандони Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Файзобод суҳбат ороста онҳоро ба иҷрои сарбаландонаи вазифаҳои хизматӣ ва баландбардоштани ҳисси ифтихору сарфарозӣ аз давлату миллат ҳидоят намуданд.